салому алайкум. Нами иминат дахл дора барои заксхонаҳои ҷумҳурии Тоҷикистон. Ҳами ягон одамои басавода бишнонем, ду боршид алиш мекунем. Ина дар иҷа санаи додашуда 14 феврали 2015 навистагия. Дар ин варақаш 14/02/2014 алиш мекунӣ, иҷаша соз мекунанд, бо ягон ҷои дигаша хато мекунанд, бо мегишонад ки ин хатогии шумоа. Мега ки хай чӣ кор мекунем, бо пул биспор, бо айсар навбигӣ, бо туғриш мекунем, бо пул меспорӣ, бо айсар, бо як ҷои дигаша хато мекунанд. Ягон одамои басавода бишинонанд, охи ёд бигиранд навистан, ақаллан рақамҳоро дуруст. Ина 14 феврали 2015, варақи дигариша мегардонем 14 феврали 2014. чӣ хейра буфаҳмем. ҳамин Россия дар як хел ҷоҳошда дар кор мешавад. Меган ин Тоҷикистон дар кӣ менависа иёро? Ҳайрон мешавада.